Tochikon Smart яке аз пешрафтатарин селерҳо дар соҳаи маркетплейс буда тӯли 4 сол аст, яъне таҷрибаи корӣ дорад. Дар ин муддат мо аллакай ифтихор мекунем ахаҷон ки зиёда аз 1500 тоҷикро омӯзондем, дар ин роҳ яъне рост кардем. ин боиси ифтихор аст ки ин қадар одам аллакай соҳиби ҷойи кор, соҳиби як муваффақияте ки дар зер даст аллакай чӣ қадар одамҳо кор мекунанд. бале дӯстон, Tochikon Smart яъне тоҷикони пешрафта ҳама вақт дар пешравии ҳамватанони азизи мо саҳму кӯшиш менамояд ва боз Tochikon Smart яке аз беҳтарин партнёри иттилоотӣ дар саҳифаи Баҳриддин Ҷавобов мебошад, ки дар бисёр проектҳои варзишӣ бо моанд ва инчунин дар мусобиқаи Grand Slam 2025 дар шаҳри Душанбе. Варзишгарони азиз, ба ҳамаи шумо муваффақият хонам. мо ҳамроҳи шумо ҳастем. Тоҷикистон ба пеш. Тоҷикистон ба пеш. Zindabad, zindabad, zindabad. Ittihad و دوستی پاینده باد. Zindabad, zindabad, zindabad.